аз 10 гуноҳе ки номбар кардед, кадомаш вазнинтарин гуноҳ аст, ки боиси шикастани рӯза мегардад? ваҳимтарин ва сахттарин амале ки рӯзаро мешиканад, ин ҷимоъ, яъне алоқаи ҷинсӣ мебошад. агар шумо ба ҷимоъ дар вақти рӯза буданатон даст занед ва агар байни узвҳои таносул тамосе пайдо шавад, пас рӯзаатон мешиканад, новобаста аз он ки ҷунуб шудед ё на. дар ин ҳолат шумо бояд тавба кунед. баъдан қазои рӯзаи ин рӯзро ба ҷо бояд овард ва амалеро бояд анҷом дод ки ин гуноҳро ҷуброн кунад, яъне кафора. дар ҳадиси саҳеҳ омадааст ки паёмбари азизамон саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд, чуноне ки дар саҳеҳ бухорӣ дар ҷилди сеюм китоби рӯза ҳадиси 1936 марде назди паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалам омад ва гуфт: вой бар ман эй паёмбар. паёмбар аз ӯ пурсиданд: чӣ шуд? мард дар ҷавоб гуфт: дар вақти рӯзадорӣ бо занам ҳамбистарӣ кардам. сипас паёмбар аз ӯ пурсиданд: оё тавоноии озод кардани ғуломеро дорӣ? ӯ ҷавоб дод: на, ман чунин тавоноиро надорам. сипас паёмбар пурсиданд: оё метавонӣ 2 моҳ пайдарпай рӯза бигирӣ? оё метавонӣ 60 рӯз рӯза бигирӣ? ӯ ҷавоб дод: на, ман наметавонам. паёмбар пурсиданд: оё ту метавонӣ 60 мискинро таом диҳӣ? ӯ дар ҷавоб гуфт: на, наметавонам. ва ҳамин тавр ҳадис идома медиҳад. хулоса бар асоси ин ҳадис мо мефаҳмем ки агар шахс ҷимоъ кунад, ин яке аз гуноҳҳои сахттарин аст, яъне ваҳимтарин ва ҷиддитарин амале ки рӯзаро мешиканад. шахсе ки ин гуноҳро кардааст, бояд фавран ба Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала тавба кунад ва аз ӯ омӯзиш бихоҳад. дар он рӯз бояд рӯзаашро идома диҳад ва инчунин пас аз рамазон рӯзаашро қазо гирад ва ҳамроҳ бо ин кафораи ин гуноҳашро ҷуброн кунад. ва кафора бошад мувофиқи ҳадис дар он аст ки шахс бояд ғуломеро озод кунад, агар чунин имкониятро дошта бошад. вале агар барои озод кардани ғулом маблағи кофӣ надошта бошад ва ё ғуломеро ёфта натавонад, пас бояд 2 моҳ пай дар пай рӯза бигирад, яъне рӯза дар муддати 60 рӯз. ва агар ӯ ба ин низ қодир набошад, пас 60 нафар аз мискинонро бихӯронад. ҳамчун фидя, яъне кафора, ин 3 роҳ таъин шудааст. аз ин рӯ агар шахс имкони ҷуброн кардан бо роҳи якумро дошта бошад, яъне озод кардани ғулом, пас набояд ки ӯ ба роҳи дуюм гузарад. аммо агар барои озод кардани ғулом маблағи кофӣ надошта бошад ва ё ғуломеро наёбад, пас ӯ метавонад ба роҳи дуюм бигзарад, яъне 60 рӯз пайваста рӯза бигирад. ва агар ин ҳам барояш вазнинӣ кунад, яъне ба 60 рӯзи рӯза тоб наёварад. чун агар ӯ гирифтани рӯзаро оғоз кунад ва баъд аз чанд рӯзе баргашта рӯзаашро шиканад, пас барояш лозим аст ки ҳисобро аз нав сар кунад, барои оне ки бояд 60 рӯз пайваста рӯза дошт. ва агар ӯ чунин имкониятро низ надошта бошад, пас бояд ки 60 мискинеро таом диҳад ва ҳар яки онҳоро бояд дар баробар ба андозаи ним соъ таом диҳад, дар ҳоле ки 1 соъ тақрибан 3 каф гандум аст. ҳамин тавр сари ҳар як шахс ним соъ додан лозим аст, тибқи таоме ки дар маҳалли зисти ҳамон шахс мақбул аст. дар умум бояд 60 мискинро таом диҳад. ҳамин аст кафора барои ҷуброн кардани шахсе ки ҳангоми рӯза ҷимоъ кардааст. дар боби миқдори таом, агар шумо каме бароямон шарҳ медодед, оё мо гуфта метавонем ки он ба қисми ҳаррӯза мувофиқат мекунад? бале, дар маҷмӯъ ин қисми ҳаррӯзаи ғизоест ки дар ин ва ё он маҳал мақбул аст, ки метавонад дар Амрико, Британияи кабир ё масалан дар Ҳиндустон фарқ кунад. аммо дар он рӯзҳо бино бар як ҳадис боре як шахс ним соъ гӯшт талаб мекунад, дар ҳоле ки 1 соъ гӯшт баробар буд ба 3 кафи пур аз гандум, мувофиқ ба нисфи сеяки он. дар ҳадис омадааст ки арзиши 1 мад гӯшт баробари 1 каф гандум зикр шудааст. дар ҳадиси дигар дар бораи он миқдоре сухан меравад ки гуруснагӣ 1 нафарро сер кунад. хулоса кӯтоҳ карда гӯем, шумо бояд 60 мискинро бо дар назардошти маҳалли зистатон таом диҳед. ва агар ин гуна муҳтоҷонро наёбӣ, бояд онҳоро дар кишварҳои наздиктарин ва дар ҳама ҷо ҷустуҷӯ кунӣ. бале, дар ҳама ҷо. имрӯзҳо ёфтани 60 мискин мушкил нест. ман кишвареро намедонам ки дар он 60 нафар мискинро ёфта хӯрондан номумкин бошад. шояд махсус дар маҳалли зисти шумо набошад, аммо агар берун аз шаҳр ва ҳатто кишвар равед, албатта ки чунин ашхосро меёбед. ман танҳо орзу ва дуо мекунам ки чунин вақт биёяд ва он ҳам хоҳад омад иншоаллоh.